ҷашни сада ба монанди ҷашнҳои наврӯз, меҳргон ҷашни миллӣ буда, решаи ин ҷашн аз ибтидо бо табиату кайҳон ва иҷтимоии башарӣ иртибот доштааст. Ҳамин аст, ки дар гузашта ин ҷашнро наздик ба фасли баҳор таҷлил менамуданд. ҷашни сада дар гӯшаю канори ҷумҳурӣ ҷашн гирифта мешавад. Сада, ки ҳамчун рамзи омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ҳанӯз аз қадим миёни аҷдодони мо ном баровардаю таҷлил мегашт. деҳқонону кишоварзони шаҳри Исфара дар доираи анъанаҳои ба ин ид хос ҷашни садаро дар боғи фарҳангӣ бо шукӯҳу шаоматӣ махсус таҷлил менамуданд. посдоштани хотираи иди сада ин омодашавии фарди деҳқон ба мавсими аввали баҳорӣ мебошад. мо аз техника саркара то ҳама каналу ҷӯйборҳое ки имрӯз барои мо лозим аст ҳамаша аз таъмир бароварда фақат нияти онро дорем ки баҳори имсола баҳори пурбаракат мешавад. омодаи он ҳастанд ки баҳори меомадагия бо тайёрии хубу пухта пешвоз гиранд. Сада яке аз ҷашнҳои мавсимию маросимии мардуми Ориёи Табор аз ҷумла ниёгони тоҷик буда, он ҳамчун омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва рафтани нимаи зимистон ба мардум муждаи нахусти баҳорро оварда, деҳқононро ба кишту кори саҳро омода менамояд. ҳамин аст, ки деҳқонону кишоварзони шаҳри Исфара ба ин муносибат намоиши ҳунарҳои мардумӣ, ярмаркаи ниҳол ва гулу гулбуттаҳоро ташкил карданд, ки дар он аз тамоми гӯшаву канори шаҳр хоҷагидорону деҳқонон ҷамъ омада аз намоиши маҳсулидастони якдигар дидан намуданд. баъдан намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара ва дигар масъулин ба сухан баромада ҳозиринро ба ифтихори ин ҷашни барои мардуми тоҷик муҳим шодбош гуфтанд. таҷлили ҷашни садаро дар шаҳри Исфара оростани гулхану намоиши техникаю маҳсулоти кишоварзӣ ва чорабинии фарҳангӣ ранги дигар зам намуд. барномаи рангини бахши фарҳанги шаҳри Исфара бошад хотимабахши ин чорабинӣ гашт.